агар шумо пойафзолҳои чармин замонавӣ ва ба табъи дили худро ҷустуҷӯ мекунед, пас ба интернет магазини мо дар телеграм обуна шавед, ки дар он ҳама намуди пойафзолҳои сифати олӣ ҷамъ оварда шудаанд. силка дар комментария ё ин ки барои фармоиши ин пойафзолҳо дар ватсапи дар рӯи экран бода нависед. салому алайкум дӯстон ва подписчикони канали мо. бисёр вақт буд ки мо натавонистем хабарҳои ҷолибро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем ва акнун бо нерӯи нав тасмим гирифтем ки хотири шуморо бо видеоҳои тоза ва ҷадид шод гардонем. хушхабар дӯстон, варзишгари тоҷик Муин Ғафуров акнун дуюмин муҳорибаи худро дар UFC мегузаронад. дар мусобиқаи UFC Fight Night Муин Ғафуров рекорд 18-5 бо варзишгари франсуз Тейлор Лапилус рекорд 18-3 2 сентябр дар Париж вомехӯрад. варзишгари тоҷикро дастгирӣ мекунем. ёддаст мешавем ки Муин дар муҳорибаи охири худ дар UFC моҳи июни ҳамин сол аз ҷониби варзишгари амрикоӣ Джон Кастанеда шикаст хӯрда буд. акнун Муин дар ин давом тамрини хуб кард ва боварӣ дорем ки дар ин муҳориба ҳарифи худро шикаст медиҳад. агар шумо хоҳед ки дар бораи ин ду варзишгар маълумоти зиёдтар пешниҳод кунем, дар ҳамин видео лайк гузоред ва мо ҳатман дар видеои баъдӣ дар бораи ин ду варзишгар маълумот пешниҳод мекунем. то мусобиқаи SCI 161 ду ҳафтаи дигар монд. дар ин мусобиқа 6 варзишгари тоҷик баромад хоҳанд кард. дар кадри оғозӣ Давлат Чӯпонов дар вазни нимсабук бар зидди Глеб Хабибуллин, Ёқубов дар вазни нимсабук бар зидди Асилбек, Ҳасанов бошад дар вазни нимиёна бар зидди Джикаев баромад мекунад. дар кадри асосӣ Фаридун Одилов дар вазни нимвазнӣ бар зидди Вагнер Прадо, Аъзам Ғафуров дар вазни сабук бар зидди Вартан Асартян баромад хоҳад кард. мо бошем ба ҳамаи варзишгарон муваффақиятро таманно мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. хайр то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.